хабарҳои иқтисодӣ барои имрӯз 17 ноябр дар Паём ТВ. дар моҳи октябри соли ҷорӣ мизони таваррум дар Тоҷикистон 0,4%-ро ташкил дод. дар ин бора Бонки миллии кишвар хабар медиҳад. дар моҳи сентябр 0,3% кам шудани нархи мол ба қайд гирифта шуд. аз аввали соли ҷорӣ мизони таваррум 3,5% буд. таваррум ба ҳисоби миёна тибқи маълумоти Бонки миллӣ 5,2%-ро ташкил дод. ҳукумати Тоҷикистон мизони таваррумро дар соли ҷорӣ 6% пешбинӣ кардааст. нархи биринҷ дар бозорҳои шимоли Тоҷикистон рӯ ба қиматшавӣ овардааст. ин ҳам дар ҳоле аст, ки бар пояи иттилои Идораи кишоварзии суғд соли ҷорӣ майдони кишти шолӣ дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидорӣ наздик ба 10 000 гектар расонида шудааст, ки ин рақам дар муқоиса ба соли қаблӣ ҳудуди 100 гектар зиёд аст. хабаргузории Спутник Тоҷикистон менависад, шолипарварон чанд мушкилеро ба расона зикр карданд, ки масрафи деҳқонон зиёд шуда ба қиматшавии биринҷ таъсир расонидааст. дар соли равон нархи ҳама намуд нуриҳои минералӣ ба фарқ аз соли гузашта якбора то 6% баланд шудааст. илова бар ин номусоидии боду ҳаво гароншавии қимати сӯзишворӣ деҳқононро маҷбур кардааст, ки нархҳоро бардоранд. арзиши бирин дар бозорҳои суғд аз 8 то 12 сомонӣ аст, ки дар муқоиса ба як моҳи пеш то 2 сомонӣ қимат шудааст. соли гузашта аз ҳисоби кишти шолӣ дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидорӣ беш аз 56 000 тонн биринҷ ба даст оварда шудааст, ки ба ҳисоби миёна ба 50-55 сентнери рост меояд. дар вилояти суғд шолӣ умдатан дар навоҳии Бобоҷон Ғафуров, Ҷаббор Расулов, Ашт ва шаҳрҳои Исфара, Кони Бодом ва Панҷакент парвариш карда мешаванд. эмомалӣ раҳмон, президенти Тоҷикистон, зимни суханронӣ ба ифтихори 30-умин солгарди баргузории иҷлосияи 16-уми Шӯрои олӣ воҳима дошт, ки иқтисоди кишвар рушд кардааст. ба гуфтаи Эмомалӣ раҳмон, таи 20 соли охир рушди миёнасолонаи иқтисодиёт дар сатҳи 7,5% таъмин гардидааст. ба қавли раис ҷумҳур, маҷмӯи маҳсулоти дохилии Тоҷикистон аз 1 миллиарду 800 миллион сомонии соли 2000 ба 95 миллиард сомонӣ дар соли 2021 расидааст. қисми даромади буҷети давлатӣ аз 252 миллион сомонӣ ба 28 миллиард сомонӣ расонида шудааст. бо ин ҳисоб маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ қариб 53 баробар ва буҷети давлатӣ 111 баробар зиёд гардида, ҳаҷми маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ ба ҳар сари аҳолӣ беш аз 30 баробар афзоиш ёфтааст. бино ба иттилои президент, соли 2022 маҷмӯи маҳсулоти дохилии кишвар ба 114 миллиард сомонӣ расида, даромади буҷети давлатӣ ба 33 миллиард сомонӣ баробар мешавад. ба гуфтаи ӯ, дар ин давра дар кишвар зиёда аз 2000 корхонаи гуногуни истеҳсолӣ бунёд гардида, ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти саноатӣ нисбат ба солҳои аввали соҳиби истиқлолӣ қариб 4 баробар зиёд гардидааст. президенти кишвар истеҳсолоти ангиштро низ аз рушди иқтисод арзёбӣ карда, мисол овард, ки соли 1990 дар кишвар ҳамагӣ 313 000 тонн ангишт ва 500 000 тонна семент истеҳсол мешуд. соли 2021 2 миллиону 300 000 тонна ангишт ва 4 миллиону 500 000 тонна семент истеҳсол шудааст. иқтисоддонҳо ба ин воҳимаи раис ҷумҳур бо шубҳа менигаранд. мегӯянд, дар 30 сол ҳамагӣ 2000 корхонаи истеҳсолӣ, ки шумори коргарони 80% ин корхонаҳо аз 50 нафар зиёд нест, барои як кишвари 10 миллион нафара хеле кам аст. дар аксар маврид расонаҳои давлатӣ ҳатто коргоҳҳои дорои 3-4 нафар коргарро ҳам ба рӯйхати корхонаҳои истеҳсолӣ ворид мекунанд. ҳамчунин дар замони истиқлолият садҳо корхонаҳои гигантии Тоҷикистон, ки дар ҳар якеашон 2000-3000 коргар кор мекарданд, аз кор мондаанд. нархи арз. Бонки миллии Тоҷикистон арзиши сомониро нисбат ба асъори хориҷӣ барои имрӯз 17 ноябр эълон кардааст. тибқи нишондоди Бонки миллии Тоҷикистон, арзиши 100 рубли русӣ барои имрӯз 16 сомониву 40 дирам нишон дода шудааст. ин ниҳод қурби миёнаи фурӯши $100 Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар муассисаҳои қарзии Тоҷикистонро 1021 сомониву 8 дирам арзёбӣ кардааст. Бонки миллӣ қурби миёнаи фурӯши 100 евроро 1061 сомониву 72 дирам арзёбӣ кардааст. нархи тилло. баҳои ҳар унс тилло дар муомилоти субҳи имрӯз миёни бонкҳои Лондон $1774.98 муомила шуд. нархи нафти хом. нархи миёнаи фурӯши ҳар бушка нафти хуми таҳвили моҳи оянда дар биржаҳои Intercontinental Exchange ва Braingrad
фьючерси Лондон $91.80 муомила шуд. нархи миёнаи ҳар бушка нафти хоми таҳвили моҳи оянда дар биржаҳои Нью-Йорк Mercantile Exchange ва Lightsbit Grad Oil New York $84.39 муомила шуд.